ҳангоми боридани барф замин қабати муҳофизатӣ мегирад ки решаҳои растаниҳоро аз сардиҳои сахт нигоҳ медорад. Барои инсонҳо бошад барф на танҳо рамзи зебоии зимистон, балки омили муҳими фаровонҳосилӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва дар умум тамоми мавҷудоти зинда аст. аз ин рӯ барфро метавон ҳамчун неъмати табиат донист. барфу сардиҳои ҳафтаи охир пеш аз ҳама ба манфиати кори деҳқонон аст, зеро барф ҳашароти зараррасонро нобуд намуда, дарахтонро аз гулкунии барвақтӣ нигоҳ медорад. манфиати барф дар он аст ки вақте ки нуриҳои минералию органикӣ ки ба хок ворид карда шудааст, айнан онҳо дар якҷоягӣ бо об ҳал мешаванд. Дар намнокӣ бояд ки онҳо ҳал шаванд. Дар баъзе ҳолатҳо ҳаст ки боронҳои пуршидат мебуранд ё ки мо обмонии захиравӣ мегузаронем. вақте ки суръати обмонии захиравӣ тез мегузарад ё ки боронҳои пуршидат мегузарад, аллакай то як сатҳи чуқурӣ на он қадар чуқур, яъне 12-15 сантиметр нам мегираду халос. дар ин ҳолат вақте ки барф меборад дар ин муддат, яъне намнокӣ то як ҳадди дар кори ҳатто то 40-50 сантиметр метавонад ки чуқури намнокиро таъмин намояд. дар ин ҳолат вақте ки нуриҳои органикӣ, минералӣ ки мо дар давраи тирамоҳу аллакай баъзе фурсат ёфт нашуд, мо дар моҳи феврал додем, ки дар моҳи охири март дода мешавад, аллакай бо анами намнокӣ ки ҳастад метавонад ки онҳо ҳал шаванд, пурра дарахт метавонад ҷавида гирад. ва дигар манфиати ин дар он аст ки то як дараҷаи бедоршавии дарахтонро ба ақӣ мепартояд. метавонад агар аз хунукиҳое ки баргардандае ки ҳастанд дар пеш, метавонанд аз онҳо дарахтони мевадиҳанда осеб динанд. аз он ҷумла дарахтони мевадиҳандаи донакдор ба монанди зардолу, бодом, олуча ва дигар дарахтои ки барвақт гулгонанда ҳастанд, метавонанд ки аз ҳамин хунукиҳое ки бармегарданд беосеб монанд. ба ҳамин хотир ва агар ҳарорат манфӣ шавад, метавонад баъзе заминҳои байни боғ агар ҷуфт кардагӣ бошад, метавонад ки ҳашаротҳои зараррасонӣ ки дар байни боғ ҳастанд, метавонанд онҳо аз ҳамин хунукиҳои баргарданда ё ки ҳамин хунукиҳое ки шаб мешавад ё ки мегзарад, аз ҳамон осеб дида несту нобуд гарданд. ҳар ҷиҳати нуқтаи илмӣ гирем, агар метавонад ҳатман анами барфе ки меборад аз як ҷиҳат моддаҳои аз он ҷумла нитрогенӣ дар таркибашон ҳастанд. боришоте ки аз ҳаво меборад, ҳам боришоти боронӣ бошад, ҳам барф бошад, дар таркибашон нуриҳои нитрогенӣ мебошад. барои рушду нумо, афзоиши ҳам дарахтон мевадиҳанда, ҳам дигар зироатҳои кишоварзӣ ин хеле муфид мебошад. аз ҳамин лиҳоз, яъне ин барфи борида, боришоте ки меборад аз ҳаво, боришоти табиӣ, ҳатман назар ба он обҳое ки ҷоришаванда, ҳатман манфиати хеле ҳам зиёд дорад. коршиносон тавсия медиҳанд ки боғдорон дар ин шабу рӯз бояд барфро дар гирди дарахтон ҷамъ намоянд. барф решаи дарахтонро бо намии дуру дароз таъмин месозад. фоидаи барф аз он иборат аст ки ҳашароти зараррасони боғу тогзор ва дигар зироати кишоварзиро нест менамояд. инчунин дар ин рӯзҳои сард бояд яхобмониро мувофиқи талабот иҷро намуд, зеро яхобмонӣ имконият медиҳад ки ҳашарот ва касалиҳои дар хок ва дар атрофи дарахтон вуҷуд дошта нобуд гарданд. ҳамзамон давраи гулкунии дарахтон дар фасли баҳор дертар оғоз мешавад. албатта аз ҷиҳати нуқтаи илмӣ агар гӯем, вақте ки барф меборад, ҳатман он нақшае ки дар боғҳо ҳастанд, фарз кунед дар баъзе боғҳо нақшаҳои 8 ба 8 шинонда шудааст, 7 ба 7 шинонда шудааст. ҳатман бояд ки дар заминҳои лалмӣ бошад, дар заминҳои шартан обёришаванда бошад, бояд ҳатман агар имконият фурсат бошад, агар барф бисёртар, қабати болои барф бисёр шавад, ҳатман мо бояд ҳамин барфҳоро дар гирди атрофи дарахтон ҷамъ намуда, яъне дигар тадбирҳое ки ҷамъ кардани тадбирҳои намиғундорӣ, анами ҷамъ кардани барф дар гирди атрофи дарахтон мебошад. ҳатман бояд онҳо шиба карда шаванд, яъне тарзи шиба кардани сум карда шаванд, чунки зичи онҳо сахт шавад. дар ҳолати зич будани барф, яъне барф оҳиста оҳиста об шуда то як чуқури лозима, фарз кунед то чуқури 60-80 сантиметр ҳатман метавонад онро бо намӣ таъмин кунанд. агар барф ғун карда набошаду барф дар ҳолати кокӣ бошад, яъне суръати обшавии барф тез мегузарад. вақте ки суръати обшавии барф тез гузашт, ҳатман ба он ҷои дар корӣ рафта намерасад, фақат як қисми болои хок намнок мешаваду тамом. ба ҳамин хотир яъне тавсия дода мешавад ки дар заминҳои лалмӣ, дар заминҳои шартан обёришаванда ки обёришаванда бошад, ҳатман агар имконият бошаду фурсат бошад, баландии барф, яъне агар имконият диҳад, мо метавонем ки барфҳоро дар гирди атрофи дарахтон ҷамъ карда, ё ки агар имконият бошад, метавонем ки аз масоҳати танаи дарахт вобаста ба ҳаҷми дарахт аз 40 то 70 сантиметр чуқуриҳо канда, чуқуриҳои на он қадар чуқур ки ба решаи дарахт осеб нарасонад, барфро ба ҳамун чуқурӣ хобонда, яъне зер карда, сум карда, хокро пӯшонем. ин як муддати то як дараҷаи обшавии онҳо дуру дароз мегузарад. ин хеле манфиатнок мебошад.
дар баъзе ноҳияҳо дарахтон аллакай мухчаб ҳастанд. Агар моҳи феврал ҳаво сард шуда барф борад, ин ба манфиати боғпарварон ва соҳаи растанипарварӣ аст. Вале агар ҳарорат баланду камбориш гардад, ин ба бедоршавӣ ва гулкунии пеш аз мавсимии дарахтон боис мегардад. асоси ҷоришавии оби дарёи мо аз сарчашмаи ин дарёи мо аз пиряхҳо ва барфҳои мавсимӣ иборат мебошад, ки чунки имсол агар таҳлил карда бароем аз нуқтаи назари илмӣ захираи барф захирашавии барф дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз моҳҳои декабр сар шуда то моҳҳои марта анҷом меёбад. дар кӯҳҳо ва баландкӯҳҳо хусус дар минтақаҳои кӯҳии Тоҷикистон захирашавии барф ва ташаккулёбии оби дарёҳо дар амал ҳастанд. мутахассисони соҳа изҳор менамоянд, ки он ҳашарот ва касалиҳое, ки дар дарахтон вуҷуд доранд, дар ҳарорати 10 дараҷа паст, яъне давоми як ҳафтаи сардӣ пурра нобуд мегарданд. Ин имкон медиҳад, ки дарахтон дар оянда ҳосили фаровон диҳанд. тибқи тавсияи мутахассисон, шудгор намудани заминҳо қабл аз боридани барф ба манфиат аст. барфе, ки пас аз шудгори заминҳои кишоварзӣ меборад, барои нафасгирии хок аҳамияти зиёд дорад, зеро ҳангоми шудгори заминҳо ҳашароте, ки дар зери замин ҳаст, боло мебароянд ва шабона ки ҳаво сард ва яхбандӣ мешавад, ин ҳашарот нобуд хоҳад шуд.